Салому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷикстрой. Бародаро, дами карантин бекор нашинем, гуфтем инами хонаи ки ремонт кардагем, нархоша бачаҳо барои шумо як бифаҳмам ки чӣ расход шудагай, чӣ расход нашудагай, нархнавош ремонт дар Тоҷикистон шудагай. Ана баъди шикатур ҳисобуш мекунем. Ана бародаро дар хона 5 имча шпакилёвка рафтагиай. Хайр шпакилёвка тоҷикӣ 5 имчаш 150 сум мешава, ай 30 сум сар меша то 40-50, ҳамин 30 сума буда инҷа. Гипсокардони ёвонай 700 сумда расходи гипсокардон шудагай, ба ҳама чизу чораш. Бародаро аҳамиятен, инҷа мо хафак задагӣ нестем, ҳамин ма дар потолоком бисёртар панел мезанам, ба гипсокардон меша, нархаш беҳад фарқ мекуна. Ай чи як баробар фарқ мекуна хафак. Агар хафак боша ҳамиҷа 100 сум расход меша, крайняк 10 сум. Баъд хай эмулсияра сатилай, ана баъд ин галагено, ани хати сиёҳе ки шумо мебинед, чиқри нест, просто эмулсия сиёҳ қатиам хали паласта задагием. Ана баъд бо чи баъд охир дар охири видеода бародаро, охири видеода менависам, уҷада мемонам ки чи чанд сум буд, чи чанд сум набуд. Хай люстра шумо ба фукуси хитон мехаред, чӣ хали мехаред, намехаред. Ана бародаро абои 53 сумаи бародаро 10 рулон абои рафтагиай. Бо чӣ буд? Боқӣ дар амони Аллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонтон боша бародаро. Дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, иншоаллоҳ ояндада бовар кунед пушаймон намешавед подписатсия кардагитон. иншоаллоҳ коре мекунем ки мақсад видеои ба дили шуморо бикунем. Аллоҳ нигаҳбон.